Следующая остановка метро «Теплый стан», магазин «Сабр». Яка, командир, мара ки ҷо бурдаси? Ман магазини Сабра кофтесам. Ҳуи тембирам, а бача, ман патент дорум. Мы уже знаем. Прическа девнаги бизанам, мехел ҷонат медама. Биё, бача, носа биё, носи Кулоб, носи аэропорт, шери нар, биё, носа бизан, кайф бикун. Мы знаем Сабра. Вот тот бородатый парень. Это Сабра. Биё, шербача, сарпаст кунён, я прическа девнаги бизанам, ҷонат медама. Биё, бача, носа биё, носи Кулоб. Не, ман магазини Сабра кофтесам. Ки ҷода аму я сар либос бо аму аксиёи бақаги шайку сар додагай. Салому алейкум, шербача. Магазини Сабра мекоӣ? Биё, бирем, шери нар, метрои Тёплый станда. Ҳама вақт дар хизматем, шери нар. Даромадӣ магазини Сабр. Бо нагӯй, ки нашинавидам. Ҳама вақт магазини Сабр якам ҷода места. Либосҳои дерзкий, дерзкий инами магазини Сабр дар, шери нар. Аксиёра мегӯӣ? Аксиёи девонагӣ фақат магазини Сабр да мешавад, шери нар. Чизои беҳтарин, чизои ба качество ҳама вақт ай магазини Сабр мегирӣ. Бародар, доставкаора мегӯӣ? Доставкаи любой шаҳри Россияро дорем. Мебиёй, иншааллоҳ, харита мекунӣ. Омада натонистӣ, то метротона доставка мекунӣ. Дигар шаҳрҳода через Почта Россия роҳӣ мекунем, бародар.